ассалому алейкум духтарои азиз, апа хӯҳарои азиз. Мехоҳам ки имрӯз дар қати шумо дар бораи ферментировании консентрат нони, дар бораи шарбати нони камтарак суҳбат кунам. Духтарои, шарбати нони дар як қутиш 24 та ҳамхел пакетико дошта, 24 та манамхали стико дора ки дар як рӯз як донаша истифода бурдан кифоя. Шумо саҳар дили наҳорда хеста аввал як стакан оби гарм нӯшидан ки барои желудкаи шумо сахт нарасад, аввал шумо бояд ки як стакан оби гармак нӯшида, баъд ина агар хоҳе ҳамахе худша нӯше, баъд айболош як стакан оби гармак нӯше. Агар ки не, ҳамина бода ним стакан оби гарми дига мисол омехта мекунею, баъд истифода мебарӣ. Духтаро, ин дар чӣ ёрдам мекунад? Сок нони барои чие? Асосан ин барои кори дилраг дилҳоя ба қувват каданай, сасудои дила ба қувват каданай, барои системаи эндокрин нағз ёрдам метиҳад, барои нервни система ёрдам мекунад, пишварительни системада ёрдам мекунад. Организми одама ами қувваи фараҳ мебахша, қувват мебахша. Мисол устал хронически усталоста мебурора, кори дила ки нақз кард, одам мисол ба қувват меша. Баъд тамоми организмда, тамоми органода, мисол желудкада, меъдада, рӯдаҳои мода, мисол ғадуди зери меъдада монда, ҳамаи ҳаминода ин қувват мебахша, мисол ёрдам мекунад коршонда. Кори вазбин мекардаги одамода қуввати вай метиҳад, қуввати бисёр метиҳад. Баъд ами сок нони духтаро ҳамахе вай дора, свойства дора ки мисол одаме ки ина истифода мебара, манами бемориҳои грипп, ангина, мисол ами чихегум воспалительни касалон намеша вақти бенамозӣ шуданда, мисол занако дарди поча, дарди миён, дарди ишкам намешаванд. Мисол ҳаму дардоя мегира, дарди сари кӯҳная мегира. Духтаро, дардои сари кӯҳная мегира. Ман худам ҳами дарди сар чанд сол азият мекашидам, фақат ман ҳами вайо дорои обезболивающий ҳама сахт пенталгин истифода мебурдам. Ман худо ба шукр ки ман ами рӯзе ки ҳамина истифода бурдам, аллакои 3 моҳ шуд истифода бари ман ҳамин гӯем ки гоҳ ягон вақте ки ягон дории сардард хӯрам, дигар сари ман дард накардестай баъди ҳамина хӯрдан. Баъд ин ҳамихе мевае ки свойстваи ҳамихе дора ки противоопухолни вай дора. Мақсад ами дар организм, дар гуҷои организм, хо дар сар боша, хо дар гурда боша, хо дар занона боша, бачадони занак боша, киста, миома, эрозия, мисол ҳамин кистая қоқ мекунад. Ин ҳамихе свойства дора ки решаи ҳамин касали саратона, решаша ҳамихе блокировать мекунад ба ҳамин чизош ки масалан вай об хӯрда наметавона дига, ҳамун касал метастаза дода наметавона. Касалҳои онкологияда беҳад нағз ина истифода мебаранд. Духтаро гире истифода баре беҳтарин маҳсулотай, мисол фоидаоша мебинем. Противовоспалительный эффект дорад. Дарди ҳамаи ҷое ки ҳисоби воспаление дард мекунад мегира, хусусан дарди гурда.